салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо дарси 25-ро оғоз менамоем. Дарси 25 бахшида мешавад ба функсияи y баробари x нишондиҳандааш n. биёед дар аввал баъзе аз хосиятҳо ва баъзе аз мафҳумҳоро дида бароем. функсияеро ки бо формулаи y баробар x нишондиҳандааш n, дар ин ҷо x тағйирёбандаи мустақил ва n адади натуралӣ дода шудааст дида мебароем. ин гуна функсия функсияи дараҷагии нишондиҳандааш натуралӣ номида мешавад. аввалин мавриди адади ҷуфт будани нишондиҳанда n-ро дида мебароем. хосиятҳои функсияи y баробари xn ҳангоми адади ҷуфт будан ба хосияти функсияи y баробари x квадрат хеле монандӣ дорад. онҳоро номбар мекунем ки дар поён шумо дида истодаед. агар x баробари 0 бошад, он гоҳ y баробари 0 мешавад, яъне графики функсия аз ибтидои координата мегузарад ва ҳангоми агар x нобаробари 0 будан, y калон аз 0 мешавад. дар чорякҳои якум ва дуюм графики функсия воқеъ мешавад. функсияи y баробари x нишондиҳандааш 2n функсияи ҷуфт номида мешавад ва нисбат ба тири ордината симметрӣ мешавад. функсияи тоқ айнан мисли функсияи ҷуфт хосиятҳоро дорад ки мустақилона шумо метавонед аз китоби дарсии синфи нӯ онҳоро омӯзед. барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза биёед якчанд мисолҳоро ҳамроҳи шумо дида бароем. функсия бо формулаи зерин дода шудааст. y баробари x нишондиҳандааш 36 дода шудааст. ҳангоми x баробари 3, 0, -4 будан, қимати ин функсияро бо сифр муқоиса кунед. мисоли якумро менависем. бигзор функсия ба намуди y баробар x нишондиҳандааш 36 дода шуда бошад. x ҳангоми тағйир ёфтан, яъне ҳангоми баробар будан ба 3, 0 ва -4 ин ададҳоро бо сифр муқоиса мекунем, ҳал мекунем. барои муқоиса кардан ба ҷои қиматҳои x қимати мувофиқи онро мегузорем. 3 нишондиҳандааш 36 ва адади 0. азбаски адади 3 аз адади 0 калон аст, пас 36 албатта 3 дар дараҷаи 36 албатта аз 0 калон аст ки онро мо муқоиса кардем. дар б бошад 0ро мегузорем ва бо 0 муқоиса мекунем. 0 дар дараҷаи 36 ва 0. 0ро ҳангоми 36 маротиба худ ба худ зарб занем, боз адади 0 ҳосил мешавад ки ин ба адади 0 баробар аст. дар мисоли в бошад ба ҷои қимати x -4ро мегузорем. -4 нишондиҳандааш 36 ва 0. азбаски -4ро мо 36 маротиба зарб мекунем, адади мусбат ҳосил мешавад ки азбаски 4 аз 0 калон аст, пас адади зикр кардида аз 0 албатта калон мешавад ки ин мисоли якум беҳисоб мерафт. биёед мисоли дуюмро дида бароем. шарти мисоли дуюм чунин аст. ҳангоми x баробари -9, 0, 7 будан, қимати функсия y баробари x нишондиҳандааш 49ро бо сифр муқоиса кунед. мисоли дуюмро дида мебароем. бигзор функсия ба намуди y баробар x нишондиҳандааш 49 дода шудааст. ин функсия функсияи тоқ мебошад. қимати ин функсияро ҳангоми x баробари -9, 0 ва 7 будан бо сифр муқоиса мекунем. ҳал. дар шарти а чунин омадааст. x баробари -9. -9ро ба ҷои x мегузорем дар дараҷаи 49 ва бо 0 муқоиса мекунем. азбаски -9ро мо 49 маротиба зарб мезанем, аломати манфӣ ҳосил мешавад. яъне ки азбаски аломати манфӣ аз адади 0 хурдааст, пас -9 дар дараҷаи 49 аз 0 хурдааст. анакнун мисоли б-ро дида мебароем. дар шарти мисоли б чунин омадааст. бигзор x баробари 0 бошад. 0 дар дараҷаи 49 ва 0. 0ро 49 маротиба бардорем, 0 ҳосил мешавад. пас 0 дар дараҷаи 49 баробари 0 ҳосил мешавад. в. анакун ба ҷои x 7ро мегузорем. адади 7ро мегузорем. 7 дар дараҷаи 49 ва 0. азбаски адади 7 адади мусбат аст, пас 7 дар дараҷаи 49 аз адади 0 албатта калон мешавад ки ин натиҷаи мисоли 2 беҳисоб меравад. мисоли 3ро дида мебароем. дар мисоли 3 чунин омадааст. функсия бо формулаи f аз x баробари x нишондиҳандааш 20 дода шудааст. муқоиса кунед. а f аз 3/7 ва f аз 4/2. дар мисоли б бошад f аз -5/2 ва f аз -6/5. мисоли сеюмро менависем.
функция ба намуди f аз x баробари x нишон диҳандааш 20 дода шудааст. барои он ки муқоиса намоем мо қимати функсияро менависем. дар шарти а чунин омадааст f аз 3 7 ва f аз 4 2. қимати ин функсияро муқоиса мекунем. биёед дар аввал қимати f аз 3 менависем. f аз 3 маънои онро дорад ки ба ҷои қимати x 3 мегузорем. азбас ки 3 ба дараҷаи 20 бардоштан имконнопазир аст, адади ниҳоят дараҷа калон ба ҳисоб меравад. инро ҳам бетағйир мегузорем. f аз адади 4 бошад, мувофиқан ба 4 ба дараҷаи 20 баробар аст. чӣ хеле ки маълум аст 4 аз 3 калон аст. пас мо гуфта метавонем ки инҳо ададҳои аз 1 калон мебошанд. пас қимати функсия ҳангоми f аз 4 будан аз қимати функсияи f аз 3 будан албатта калон мебошад. б-ро дида мебароем. дар шарти б чунин омадааст минуси 5 ва f аз минуси 6 қиматҳои функсияро дар ин нуқтаҳо муқоиса мекунем. f аз минуси 5 ро ба ҷои x мегузорем. минуси 5 дар дараҷаи 20. ҳангоми минуси 5 ро ба дараҷаи 20 бардоштан 5 дар дараҷаи 20 ҳосил мешавад ки 5 аз адади 1 калон аст. анакун ҳамин тавр f аз минуси 6 ро ҳисоб мекунем. минуси 6 дар дараҷаи 20. дар натиҷа ба мо 6 дар дараҷаи 20 ҳосил мешавад. чӣ хеле ки адади 6 аз 1 калон аст, пас мо гуфта метавонем ки адади 6 калон аз адади 5 аст. пас қимати f аз минуси 5 аз қимати f аз минуси 6 албатта қимати хурд мебошад. мисоли чорумро дида мебароем. дар шарти мисоли чорум чунин омадааст. оё графики функсия y баробари x нишондиҳандааш 5 аз нуқтаи a 3 b минуси 3 c 5 3125 мегузарад. ин мисолро ҳал мекунем. ба мо функсия дода шудааст. функсия бо формулаи y баробари x нишондиҳандааш 5 дода шудааст ва талаб карда мешавад ки оё нуқтаҳои додашуда аз графики функсия мегузарад. c 243 b минуси 3 ва нуқтаи c бошад ба 5 ва 3125 баробар аст. ҳал мекунем. барои ҳал кардани ин мисол мо графики функсияро намесозем, балки ба ҷои қимати x азбаски дар ҳар як нуқта қимати x ва y дода шудааст, мо онро мегузорем ва муқоиса мекунем. нуқтаи a бо координатҳои 3 ва 243 дода шудааст. ҳангоми x ба адади 3 баробар будан, бояд y ба адади 243 баробар шавад. пас ба ҷои қимати x ба функсия мегузорем. y аз қимати 3 ин баробар аст ба 3 нишондиҳандааш 5, ин ба адади 243 баробар аст. пас дар ҳолати якум гуфтам мумкин аст ки ин нуқта графики функсияро мебурад ё ин ки аз графики функсия мегузарад, тааллуқ дорад. анакнун шарти дуюмро месанҷем. дар шарти дуюм нуқтаи b-ро мегирем ки нуқтаи b дорои координатҳои минуси 3 ва 243 мебошад. пас ба ҷои қимати x ба функсия минуси 3-ро мегузорем. минуси 3 ин баробар аст ба минуси 3 дар дараҷаи 5, ин ба минуси 243 баробар аст ки ин функсия азбаски ба 243 баробар нашуд, пас гуфта метавонем ки ба графики функсия ин нуқта тааллуқ надорад. ҳамин тавр v-ро ҳал мекунем ки дар он нуқта x ба 5 ва y бошад ба 3125 баробар аст.
پس هنگامی به فونکسیا گذاشتن قیمت فونکسیا رو حساب کردن 5 نشان دهندش 5 رو حاصل میکنیم که این برابر است به 5 در درجه 3 ضرب 5 در درجه 2 5 رو به درجه 3 برداریم 125 5 رو به درجه 2 برداریم 25 حاصل می شود. هنگامی 125 رو به 25 ضرب کردن 3125 حاصل می شود که در این حالت ما گفته می توانیم که قیمت x را هنگامی گذاشتن قیمت y موافق گذاشته شد. پس این نقطه نیز به نقطه گرافیک فونکسیای y برابر x نشان دهندش 5 تعلق دارد. مثال پنجم را دیده می براییم. در شرط مثال پنجم چنین آمده است: این معادله را با طرز گرافیکی حل کنید. بگذار معادله به نمودی x کub برابر 8 داده شده است. ما با طرز گرافیکی این معادله را حل میکنیم. برای این گرافیک فونکسیا را میسازیم. تیرهای کوردیناتی را از تخته الکترونی انتخاب کرده یا اینکه ما میتونیم x کub را در علیحده سیستم و y کub را در سیستم علیحده نیز انتخاب کنیم. برای حل کردن این معادله با واسطه گرافیکی ما باید گرافیک هر یک طرف معادله را در علیحدگی سازیم. بگذار y برابر x کub گرافیک فونکسیای طاق یا اینکه هیپربولا y برابر 8 باشد. ما در علیحدگی گرافیک این فونکسیا را و گرافیک این فونکسیا را در علیحدگی میسازیم و نقطه برش آنها را معین میکنیم. هنگامی نقطه برش حاصل شدن ما از نقطه برش حل معادله را پیدا میکنیم. بگذار به جای x 0 گذاریم 0 اینجا را 2 قید میکنیم. 1 را هنگامی گذاشتن ما عدد 1 را حاصل میکنیم. هنگامی به جای x 2 را گذاشتن قیمت 8 را حاصل میکنیم که در اینجا 2 4 6 8 می شود. 2 را به جای 2 را میگذاریم و قیمت 8 را متناسباً حاصل میکنیم و اینچنین هنگامی مینوس 1 را گذاشتن y مینوس 1 و قیمت مینوس 2 را گذاشتن قیمت فونکسیا به عدد مینوس 8 برابر می شود. گرافیک فونکسیا را می سازیم که آن نسبت به تیری او y سیمتری جایگیر می شود. این گرافیک فونکسیای طاق است. اکنون گرافیک فونکسیای y برابر 8 را نیز می سازیم. از بس که y برابر 8 این فونکسیای خطی راست می باشد که نسبت به تیر OX پارالل است. پس این خطی ورتیکال گوریزانتالی را در تیر چنین قید می کنیم. هنگام قید کردن y برابر 8 و گرافیک فونکسیا y برابر x کub در یک نقطه یکدیگر را میبرند که نقطه 2 می باشد. پس گفتن ممکن است که x برابر 2 حل این معادله می باشد. همینطور ما موضوع امروزی درس 25 را تمام کردیم. برای مستحکم کردن این موضوع به شما کاری مستقلانه پیشنهاد کرده می شود که آنها در پایان آورده شدند. با همین خوانندگان عزیز موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.